ассалому алайкум, ҳамватони азиз. Як тамошобин гуфтааст, ки ман намоз мехонам, намози таҳаҷҷуд ҷавоб чӣ мега? Дуом қабул намеша. Саростимаш дар кор несте. Ман ба шумо гуфта будам, ки вақте ки ман мехостам, ки қуръонро ёд гирам, забони арабиро ёд гирам, фаҳмам қуръонро, аз 15-солагиам амиро орзу мекардам. Аз 15-солагиам орзу кардам. Да 23-солагиам баъдам ба орзуам расидам, ба Аллоҳ таоло маро ба хориҷа фиристод. Баъд аз 8 сол дуои ман қабул шуд, рафтам. 1 моҳ, 2 моҳ, 1 сол, 2 сол одам бояд чӣ нашавад? Чӣ мегӯянд, нуру ҳафтода бояд нашавад, ки дуои ман қабул намеша. Ин якум. Баъд барои фарзанд ман 20 солагим шавҳар кардам, фарзанд мисол мехостам. Аз 20 солагиам то 40 солагиам, дар 40 солагиам модар шудам. 20 сол пас ман модар шудам. Саростимааш дар кор нестам. Ман фарзанди бисёр мехостам. Аз 5-6 то 6 фарзанд мехостам. Лекин Аллоҳ таоло ба ман фарзанди 5-6 та надод. Чӣ қадаре ки Аллоҳ таоло хоҳад, ҳамон қадар мисол ки ба мо неъмат мисол фаро мекунад. Як он чӣ Худованд ки дод неъмат аст, он чӣ ки надод ҳикмат аст. Хоб, ин чизе ки аз ҳаёти худам ба шумо мисол овардам. Бинед, барои илм ман 8 сол интизор шудам, барафтам илм омӯзӣ, Қуръонро ки биомӯзам, бифаҳмам. Барои фарзанд 20 сол интизор шудам, ба соҳиби фарзанд шудам. бале. Ҳатто духтуро ба ман гуфтагӣ буданд, ки ту фарзанддор мешию, лекин фарзанди ту зинда намемонад. Фарзанди ту микробҳое дорӣ, вирусҳое дорӣ, ки фарзанди ту зинда намемонад. Лекин ман ки бовар доштам, бовар бояд кунем, ки мешавад. Аммо боварӣ кунем, ки Аллоҳ таоло ба шумо медиҳад неъматашро, он чӣ ки Аллоҳ таоло беҳтар медонад. Он чӣ ки ба мо Аллоҳ таоло медиҳад, беҳтар медонад, ки чӣ барои мо мувофиқ аст, муносиб аст ва чӣ барои мо мувофиқ, муносиб нест. Мисол ман 6 фарзанд хостам, Аллоҳ таоло барои ман 6 фарзанд надод. Беҳтар медонад Аллоҳ таоло, ки барои чӣ маро фарзанди бисёр надод. хоб, баъд ман дер ба таълимгирӣ рафтам. Аллоҳ таоло беҳтар медонад, ки чаро ман дарҳол ба таълимгирӣ нарафтам. Шумоам инчунин роҳафтода нашавед. Касоне ки аз шумо мисол дуо мекунед, 1 сол намеша, 2 сол намеша, 3 сол мешавад, ҳамон беҳтар мешавад. ё ки намешавад, Аллоҳ таоло беҳтар медонад, ки чаро он кор нашуд. барои ман роҳафтода нашавед. Барои хона агар касе ғамгин шавад, асло барои хона ғамгин нашавед. Барои моли дунё ҳеҷ гоҳ бояд мо ғамгин нашавем. барои кор агар ғамгин шавед, барои кор ман шумо ба мисол меорам. ман духтарчам 1 ним сола буд, мехостам, ки кор бароям ҳамин кор мекунам, меёбам. ба як китоб, як даруни китобҳо як китоб пайдо кардам, ғамгин машав. китоби ғамгин машава гирифтам, ба забони арабӣ хондам. як қиссаҳои аҷоиб аст. дар он ҷо як қисса барои шумо қисса мекунам, бисёр қиссаи ҷолиб аст. як ҳамон олим мегӯяд, ки инсонҳое ки дар зиндон ҳастанд, пушти панҷара ҳастанд, ҳамонҳо орзу мекунанд, ки рӯзе аз рӯзҳо ба озодӣ мебаранд. чаро мегӯяд ту дар озодӣ ҳастию, ту ғамгин мешавӣ? чаро мо дар озодӣ ҳастем, ғамгин мешавем? Ғамгин бояд нашавем. ман пас ҳамон кор ки кофтам, ку духтарчам 1 ним сола буд, 3 сол пас кор ёфтам. 3 сол пас медонед чӣ? Як бора 3 та кор ёфтам. Дар 3 ҷо маро ба кор чӣ карданд? Чӣ мегӯянд? Қабул карданд. Дар 2 ҷош кор бад кардам, дар як ҷош то ними рӯз дарс медодам муаллима, ки дар як ҷои дигараш аз ним рӯз то нисфи рӯзе. ин соли 2016 бад кор ёфтам. Аз соли 2013 кор ҷустҷӯ кардам. 2016 чӣ хел кор пайдо шуд? Шогирдам телефон кард: муаллима, чӣ хеле хубе, нағзем. Гуфтам: ҳо. Ба чӣ кор машғулем? Гуфтам: дар ҷустуҷӯи кор мешавам. Муаллима, пага фалон ҷо давом мехӯрем, биё барем кор давайд мекунем. Бурд маро. Ин раҳмати Аллоҳ таолост. ин занги телефонӣ шуд. Ба раҳмати Аллоҳ таоло маро бурд ва кор тоғрӣ кард. Лекин ман 3 сол ин қадар худам гаштам, ин қадar гаштам, кор наёфтам. мерам, ҷо нест. мо шумо диплом қатӣ, мо коргар дорем, ё ки мо ҷавонҳоро кор намегирем, мо хелу хел. Яъне ҳар чӣ мегӯянд, сабабу қатӣ маро кор намекунанд. Лекин пас аз 3 сол як бора ман 2 кор ёфтам. барои ҳамин ҳеҷ гоҳ роҳафтода нашавед. 3 сол пас, 5 сол пас, 7 сол пас, 8 сол пас, 20 сол пас Аллоҳ таоло ба шумо чизе ки хоҳад ҳамаро медиҳад. Агар ки надод, бидонед, ки вай дар тақдири насиби шумо набудааст. Аллоҳ таоло беҳтар медонад. бале, фарзанде мешавад, ки падару модарро гӯш намекунад, итоат намекунад, барои падару модар ситам меорад. Худованд ба шумо раҳм кунад, ӯ фарзандро ба шумо насиб намегардонад, ки шуморо ситамгор диҳад. барои фарзанд мисол мегӯяд, ки фарзанди бисёр, ғамаш бисёр, мегӯянд тоҷикоӣ. Мо гап не ки рост аст, ки дар ютуб тамошо кардам, як модар 14 та фарзанд таваллуд карда, 13 та бурда дар чӣ пиронсолхона мондагианд. Фарзанди бисёр, ғамаш бисёр анемия. Аллоҳ таоло беҳтар медонад. барои ҳамин вақт роҳафтода нашавед, ғамгин нашавед. хоҳари азиз ҳастем, бародари азиз ҳастем, касе ки нависен дар чиз комментарӣ.
давом тиҳин таҳаҷҷуда тарк накунед. Агар хоҳед хонед, дар ҳафта 1 бор метавонед, 2 бор метавонед, 3 бор метавонед. Нагӯед ки бас кунам. хоҳед давом тиҳед, нахоҳед ма ба шумо намегӯям бас кунед. Бас кардан ибодат аз Аллоҳ таоло ҳеҷ гоҳ дар чӣ мегӯям дари дуо ҳамеша кушодааст. Он чӣ ки Аллоҳ таоло ба мо метиҳад неъмат аст, он чӣ ки неметиҳад ҳикмат аст. Барои ин рӯҳафтода бояд нашавем. Дар оят Қуръон меяд ки аз раҳмати Аллоҳ таоло рӯҳафтода нашавед. ҳеҷ гоҳ бояд рӯҳафтода нашавем. Он чӣ ки метиҳад барои мо хуб аст, он чӣ ки ҳам наметиҳад барои мо хуб аст. гуфтам барои шумо фарзанди бисёр мисол агар мехоҳад одам, баъд фарзанди бисёр ҳам бисёр мешавад. фарзанди кам мисол Аллоҳ таоло метиҳад, ин раҳмати Аллоҳ таолост ки фарзанди бисёр ба шумо надод. ё ки мисол хона надорен, инам раҳмати Аллоҳ таолост ки дар мо хона дошта бошем, мумкин ки одам ба шумо бахилӣ кунад, бадӣ кунад, ҳасад баранд. Надошта ҳеҷ хуб мегӯяд хона надорам, мегӯяд хона надорам ко ҳеҷ кас фикри шумо намекунад. Вақте мегӯяд хона дорам ко, о хонаш хеле боша, хеле боша, хеле боша, бас оғои бисёр мешавам хаста. Барои ҳамин ҳеҷ гоҳ чӣ нашавед, роҳафтода нашавед ва касе ки таҳаҷҷуд мехонад, таҳаҷҷудтона давом тиҳед. Бо диққат гӯш кунед гапҳои маро ки ҳеҷ вақт ибодата инсон набояд тарк кунад. Вақте ки мо ибодат тарк мекунем ку робитаи мо аз Аллоҳ чӣ мешавад? Канда мешавад. Хоб, зинда саломат бошед, хонобод сарбаланд бошед. Подписаться, лайк ва поделиться фаромӯш намезарам шумо.